дастаи дунё. Имрӯз гап мезанем дар бораи жеребьёвка. Барселона оё шанс дорад аз якарфинал боло равад ва бо кӣ меафтад? Бо Боруссия Дортмунд, бо Челси, бо Ливерпул, ПСЖ, Манчестер Сити ё ин ки Бавария. Ози ҳама каса медонем, ба ҳама каса чақчақ мекунем. Барои одамои гапоро ман задам, барои одамое ки баъдан медроянд, баъдан суҳбат мекунанд, баъдан видеоро тамошо мекунанд. Салом алейкум бародаро, салом алейкум, салом алейкум. Кадоми савол дорад сразу бинависа ки баъдан ба дар бораи жеребьёвка Лигаи Чемпионот гап мезанем. Баъд саволотон додам гирен. Салом алейкум сози тенҷа. Салом алейкум бародаро, без салом алейкум давай сразу саволотона кадом саволи дар чашм меафтад сразу ҷавоб метавам. Салом алейкум, барои чӣ Каутино бозӣ накард дар бозӣ бо Ювентус? Барое ки Каутино нав аз травма баромадагӣ дар бозӣ бо Кадис дидем ки уқа ба ҳолати варзишӣ хуб қарор надошт. Баъд Каутино дар край бозӣ кардан наметавонад, дар ҳамлаи чап. Чӣ хеле ки уро Валверде 2 сол пеш истифода мебурд ёки 1 сол пеш истифода мебурд, чӣ хеле бозиш пеш намерафт, ҳамихел. Каутино ҷош центр дай, АПЗ, атакующий полузащитник, дар онҷа Месси бозӣ мекунад он вақт, ё ин ки Брейтвейт агар бидоранд, Антуан Гризман ҷои ӯро мегирад. Барои ҳамин надровардан ша. Акаҷон Фати кай мебурояд? Фати насиб боша баҳор да. Биё дар бораи бардоро дар бораи жеребьёвка гап задан бигирем. Чема саволоро, барое ки ҳамаи саволои шумо дар бораи жеребьёвка ман хеле мегӯям бародар. Барселона ози шанс дорад, ман намедонам жеребьёвка дар бо кӣ меафтад. Бо Боруссия Дортмунд агар бозӣ кунад, бо Боруссия Дортмунд агар афтад, шанс дорад, барое ки Боруссия Дортмунд дастаи ҳамлавия фақат ҳамла мекунад, бисёр ҳимояша қабида наметавонад. Барои ҳамин Барселона дар хеле дастое ки бисёртар ҳамла мекунад камтар шанс дорад. Барои ҳамине ки ман боварӣ надорам ки бо Боруссия Дортмунд мегарда. Мумкин 2% ёки 3% боварӣ дорам. Дигар дастое ки ҳозир ман номбар мекунам бародарон, ҳамашон топ дастое, ҳамашон ништяк боз мекунам. Вақти охир сар мекунем аз ки аз Челси давай сар мекунем. Аз командае ки ҳами топ 6 ки ҳозир Барселона метавонад бо онҳо бозӣ кунад. Боруссия Дортмунда гуфтем, биё аз Челси сар мекунем. Айсисте ки дар онбайни ҳамин қачизо ҳастанд. Челси боро барои Лемпард вақти охир дар Лигаи Чемпионот вообще аз гурӯҳ якум баромад. Дар онҷо Севилья буд, Краснодар буд, Рен буд. Хайр группаи сахт набуд. Ай беғарзи Рен мегӯям, аз беғарзи Севилья. Охирон бозиеш ки дар шашум бозиҳои гурӯҳӣ анҷом дод, бо Краснодар бозӣ кард дар Стефан Бридж, 1-1 кард, мусовӣ кард. Хай состави асосишам пурра бугем набуду. Бозии чӣ хеле буд набуд ки ничия кардан, якум ҷой аз гурӯҳ якум ҷо баромадан. Ҳозир гап мезанем дар бораи состави Челси. Состави Челси шумо медонед ки тобистон аз ҳама трансфери ки бисёр кард? Трансфери ки буд? Трансфери качество хира гуфтеса, ки ҷои качество хира, нормальни качество. Трансфере ки аз ҳама бисёр кард дастаи Челси буд. Барои ҳамин оста бозиҳошон аз аввали чемпионат ки сар шуд, бозиҳошон уқа намечаспид. Ҳозир ки уже 10-ум тури 11-ум тури Премер Лига рафтестай, уже бозиҳошон часпидагия, чанд бозиашон Челси боӣ наметавонад. Фрэнк Лемпард ба худаш боварӣ пайдо кардагия, состави ҳақиқиша ёфтагия. Самое главное, заминаҳошам айрӯи миллион боз мекунанд. Бо Вернер, Абраҳам агар ҳисоб накунем, Жирура медонед дар Лигаи Чемпионот ӯ рӯз дар 5-ум бозии гурӯҳӣ покер карда буд. Короче, состави Челси ништякай. Агар Барселона ба монанди Ювентус хай бозӣ кунад, ба монанди Кадис бозӣ кунад, тамоман бар зидди шанс надорад бар зидди Челси. Барое ки Челси ҳозираша командаи сахтае, сирхай мегӯям. Бояд гап мезанем дар бораи Ливерпул гап занем ёки Бавария. Дастое ки ман гуфтесам ки дар ин группа бо хайрат ки Рома нестай. Рома дар Лигаи Аврупо бозӣ мекунад. Хай ба мефаҳмидем дар группаи аламовари Барселона меафтида. Хай гап мезанем дар бораи Ливерпул. Ливерпул хай бе Ван Дейк мондагия, гуфти гапо бе
ана генерал шомондаге не ки ҳамин хелам десте ки Ливерпул хоҳ нохоҳ дар Премер Лигаи Англия хол мегира, хоҳ нохоҳ аз группа ба ҳамиқа травмадоре буд, ҳамиқа травмаи дошт, ҳамиқа проблемаи дошт. Аз гурӯҳ ай Лига Чемпионӣ якум баромад. Дар Премер Лигаи Англия барбари Тоттенхем 24 холӣ дора, не ки хайр бо задани голҳо Тоттенхем якум ҷора гирифтаге, ҳарчанд ки 24 холӣ дора, ҳамиқа проблема дорад, бо ҳамиқа проблемаш бо хол мегирад, дар Лигаи Чемпионҳо ғолибият ба даст меорад. Барои ҳамин гуфтаистам ки клуб метавонад дар бозиҳои муҳим бозингароша мотиватсия дода. Барои ҳамин Барселона қатъи Ливерпул агар бигирем қин меғалта. Лиш намада мефора ки ё қатъи Ливерпул биғалта, ё ки Бавария, барое ки мумкин аки нанг номусшон биёяд, ягон қасдишона бигиранд, ё ки бод аз ҳама аҷоибаш медонем бародаро дар чие ки хайрат Барселона айдиим ҷо биромад, якум бозиша дар майдони худаш намегзаронад. Медонем барои чӣ? Барое ки айдиим ҷо ки кадоми биромад дар майдони худаш намегзаронад, дар меҳмонӣ якум бозиша мегзаронад. Шумо вобастаи чиз вобастаи бозиҳои охири Лигаи Чемпионии Барселона медонем ки Барселона дар якум бор дар хонаш ғолибият ба даст меорад, дар майдони Камп-Ноу ғолибият ба даст меорад, бо ҳисобҳои калон бигем 3-0, 4-0 чӣ хеле ки бо Ливерпул буд, бо Рома буд. Баъдан ки мерава хонаи ё ки майдони дигар дастов, дар оҷа гуфти гапҳо хичона ором мекунанд, гуфта 3-0, 4-0 бурдагем гол сар метиҳанд. Мумкин аки ин сол ки дар меҳмонӣ бозӣ мекунанд, сахт бозӣ кунанд ва ба дар хонааш биёяд, бо сахттар бозӣ кунанд. Хайр аки худо медонад ба ин состав гуфти гапҳо агар Дембеле соз шава, бо бозӣ ҳамин нав бозиша нишон дадам, Фати соз шава. Аки ҳозир худо медонад ки Фати агар созам шава, ай травма бар бигарда, дар ҳолати варзиши пештара ки бозӣ мекард, ба он бозӣ карда метавонад ё ки наметавонад. Инҷа ҳоли ҳеҷ кана медонам. Агар ба ҳамин составе ки Роналд Куман ҳозир мондеста 4-2-3-1 ба ин состав дидестем ки бозӣ начаспидеста. Мумкин ба 4-3-3 бозӣ кардан бигиранд, барое ки Роналд Куман 4-3-3-ро ба калан намегирад. Намедонам барои чӣ схемаи 4-3-3-ро ба калан намегирад Роналд Куман. Гуфти гапҳо якрав. Барои ҳамин ҳозираша 4-3-2 кор накардеста. Ман намедонам состави 4-3-3. Ана гап дар бораи ки дар вақте ки дар 4-3-3 истифода кунад, дар он 4-3-3 позишоне ки бисёр мешавад, дар ҳамун ҷо метавонад Рики Пуча истифода барад. Ман шуморо статистикаи Рики Пуча мегӯм, шумо ҳайрон мешавед. Мумкин бисёриётон уже индагӣ ки статистикаи Рики Пуч дар 67 дақиқае ки бозӣ карда, ё ки дар 76 дақиқае бозӣ кардаге, аз ҳолати ки ба ҳамдастагонаш шанси голзанӣ иҷро мекунад, ё ки гуфти гапҳо саздават мекунад, дар сеюм ҷо қарор дорад. Бовар мекунем бародаро, дар сеюм ҷо, якум ҷо Месси, дим ҷо Гризман, дар сеюм ҷо қарор дорад ки бо Месси қариб 300 чанд дақиқа бозӣ кардаге, 300 чанд қадр мегӯм, 3000 чанд дақиқа бозӣ кардаге, Гризман ҳам қариб 2000 чанд дақиқа бозӣ кардаге, не ки Рики Пуч 76 дақиқа, дар 76 дақиқа моменти голзанӣ дар топ 3 қарор дорад. Намедонам аки барои чӣ Рики Пуча истифода намебарад. Дар бозии Ювентус дидем ки баъди баромадани Рики Пуч бозии Барселона чӣ хел пешрафт. Рики Пуч бозингаре аст ки ту ба тезтар пеш мебарад, тезтар пас мета ё пасое мета ки дар ақли одам рост намеяд. Агар я моменте буд дар ҳаму ки дар он бозии Ювентус вақте ки бисёр позишникои худ фақат ё край пас метиҳанд ё ки дигар ҷо. Рики Пуч вақте ки дар мобайншон дар оҷа позишникои Ювентус мондаге, ай мобайни амо пас метиҳанд, Марата буд буда оҷа. Месси даҷи худаш афигет мекунад ки дар Барселона ҳастанд хеле бозингароне ки ай беғарзима ин хеле пас дода метавонанд. Оли дар группа дар Телеграм амун видеоро мепартонтон ба бародаро тамошо кунем ки Рики Пуч чӣ хел нигоҳ мекунад, чӣ хел майдонро мефаҳмад ва чӣ хел ҳамдастагонашро ҳис мекунад. Гап мезанем дар бораи ПСЖ дидем ки Истанбула чӣ кард. Гуфти гапҳо Истанбула 18+ кард. Неймар ҳозираша дар ҳолати хуби варзишиш қарор дорад. Бовар кунед дина бозии Неймар агар медидем ҳаловат мебурдем, барое ки якум голша ё ки сеюм голша ё ки тамоман он бозиро агар тамошо кунед, тамоми бозиро Неймар пеш бурдаге.
бо майли Неймару бо аму Рафини Алкантара ки дар Барселона кор дар наомад, дар ПСЖ ян намуди бозӣ мекунад, мегуфта бошӣ бозингари топай. Ман намедонам барои чӣ Барселона амро истифода набурд. ира ки роҳбарият худаш медонам, мумкин дар роҳбарият пул дар кор боша, ёки дар ҷое ки Рафина бозӣ мекунад бозингарҳо бисёри бадай. Хай опорин ползашин мегум. АПЗ ӯ централни бозӣ кардан наметавонад, барои ҳамин АПЗ да бозӣ мекунанд. Гап мезанем дар бораи ПСЖ гуфтаеса будем. Неймар дар ҳолати худ варзиши дорад. Ди Мариям дар ПСЖ ништияк бозӣ мекунад. Оли Икарди оли надиромада мумкин ай травмасоз бишавад. Дар ӯ вақт то ӯ вақта Икарди бозӣ мекунад. Состави ПСЖ хубай. Ман намедонам Барселона дар любой ҳол медонам қати ПСЖ чӣ хел бозӣ кунад. ПСЖ-ро ҳамавақт мебурид. Якум бор нест дар Лигаи Чемпионо. Аки исолаша намедонам чӣ гап мешавад. Дар бораи Бавария гап занем, гап назанем, маъно надорад, барое ки Бавария соли гузашта чӣ хеле буд, ҳамин солам ҳамин хела ягон каса шанс наметиҳад. Ягона ба хелм ба гуфти ман ягона дастае ки Баварияро дар ҳамин Лигаи Чемпионо манъ карда метавонад агар биғалтанд ё Ливерпулай, ё Манчестер Сити, ё Атлетико Мадрид. Дигар ягон даста ба фикри ман наметавонад Баварияро қапида дани момент. Биё акмайқа сообщениҳои шуморо бихонам. Жеребьевка бародаро рӯзи ҷумъа барои ки рӯз Лигаи Европа мегзарад. Рӯзи ҷумъа ай Лигаи Чемпионо мегзарад, рӯзи шанбе ай Лигаи Аврупо мегзарад жеребьевка. Барза қати Ливерпул, Севиля, Аталанта меғалта мардум. Севиля қати намеғалта мардум. Севиля якумш ки ай клубои Испания. Бе ма қоидаи жеребьевкаро ма шуморо фаҳмонам бародарон. Қоидаи жеребьевка ин хеле бародар. Вақте ки аз дуюм ҷо баромадӣ ё ки якум ҷоро гирифтӣ, бо дастаҳои бозӣ мекунӣ ки дар гурӯҳи хичон дуюм ҷоро гирифтагиам. Бо гап дар сари ие ки агар бод мегирем Барселона дани момент наметавонам ё ки бо Реал бозӣ кунад. Реал ки якум ҷо баромадагия наметавонам бо Реал ё ин ки Севиля афтад, барое ки ё дастаҳои Испания ё ки дастаҳои Англияро бигирем. Ливерпул метавонад бо Манчестер Сити бозӣ кунад ё ки бо Челси бозӣ кунад. Барое ки дастаҳое ки даяр чемпионат бозӣ кунад бо ҳамдигар бозӣ карда наметавонанд. Дар якашфинала бозӣ карда наметавонанд, барое ки ё дастаҳо даяр чемпионат бозӣ мекунанд ва бо он бозингароне ки бозӣ карда дастаҳое ки бозӣ карда бо ҳамдигар наметавонанд ки дар як гурӯҳ будан дар якашфинала бозӣ карда наметавонанд. Барои ҳамин бародаро Севиля қати Барселона намеғалта. Агар биғалта мумкин дар чорфинала ё ки дар якдефинала. Бод гуфтаестам ки қати меғалта. ПСЖ қати меғалта Барселона ё ПСЖ қати меғалта ё Бавария, Ливерпул, Борусия Дортмунд, Манчестер Сити. Бо ки буд авҷа? Намедонам бо кира номбар кардам ва ёдам биромад. Короче бо ҳамин дастаҳо 6 дастаи ҳаста Барселона метавонад афтад. Хай пага интизор мешавам. Озидаш нама просто гуфтам ки шанс дорад Барселона ё ки шанс надорад. Ака Барселона бо метавонад қати Ювентус бозӣ кунад дар якашфинала. Наметавонад бародаро. Ман ҳозир фаҳмондам ки кадом дар группа кадом дастаҳое будан якум дуюм ҷоро гирифтан дар якашфинала бозӣ карда наметавонад. Челси қати ой надаёд ма расондан. Челси Дембеле кай соз мешавад? Масъалаи травмаи Дембеле як ҳафтаина буд. Аки бо барқароршавӣ ӯ мумкин хай 2 ҳафтаро бикашад. Рӯзи шанбе точно бозӣ карда наметавонад. Мумкин рӯзи шанбеи дигари соз шавад бозӣ карда бутонад. Салом акай Муҳаммад, мо мухлиси ҳамешагии шумо ҳастем. Барса ба пеш. Гап нест бародар. Шанс надорад бо ҳамин бозиаш. Конечно шанс надорад. Акай Муҳаммад Барса чӣ кабуд дорад? Чанд бозии охир бой додест? Чӣ камбудӣ дорад гуфтест? Ман нафаҳмидам гапта. Ҳайфи ҳамон қадар футболистои топ дар Барселона. Ҳозир дар ин момент Барселона бовар ки ман намедонам. Мумкин ойликошонро пас кардан ай ҳамин ҷиҳат безе бозӣ доранд ё ки ман намедонам дар Барселона кӣ намераса ягон одами характердор намераса ки пеш ба он бозиро ба пеш барад. Дар ин момент дар защита Пике намераса. Ман шуморо ихе мегум бародаро. Барселона дар ҳамла нормални бозӣ мекунад. Дахай бигем ки зури не нормални бозӣ мекунад. Момент создават карда метавонад. Не ки защита подводит мекунад. Защита
Лангле ки ба чӣ бигум охи Лангле? Ман Ланглеро ҳамавақт мегуфтам ки ӯ қай заштаи соз нестай. Ҳамавақт соз нестай Лангле. Аввало агар нимкола мебуд, дар хел бозиҳо зуд боз мекард, дар хел бозиҳо бо ошибка мекард. Ҳозир бошад дар ҳар бозӣ ошибка кастай, бефоида жолти карточка мегирад, бефоида красни карточка мегирад, бе ҳичи пеналти создават мекунад. Ҳимоятгарони Барселона последнее время ганда хатогии бисёр доранд. Ай ҳамин ҷиҳат Барселона бисёри баъд ай ҳамин озма шуморо гуфтаистам ки 15 голе ки ҳамин сезон Барселона бой додагия ай хатогии зашиник сар додагия 15 голе ай хатогии зашиник ё пеналти беҳич кардагиян ё ки заштини хато кардагия ҳамаш аби зашинико. барои ҳамин моҳи январ обязательно зашта харидан дар кор ай. ин рӯз ман бо хондам ки Барселона даст кашид ай харидани Антонио Рудигер, ҳимоятгари Германия қатъи Челси. ҳимоятгари зурай ҳай дар ин момент дар Челси мавқеи асосӣ надорад, барое ки дар оҷа Тиаго Силва, дар оҷа Аспилкуета бозӣ мекунад, дар оҷа метавонад бо дигар дастҳо Зумаус дар ин момент зур рафтеса. барои мурӯи дигар ба Лемпар маъқул нестай. Челси мехоҳад ки дар моҳи январ фурӯша шавад. Барселона ҳавасманд буд. ин рӯз мехонам ки бо ман хирсан будам ки Рудигерро мехарам, барое ки Рудигер на самом деле ҳимоятгари зурай, ҳам ёшай, ҳам зурай. ин рӯз хондам ки Барселона даст кашид. Ман намедонам аки ҳозир Тодибое ки дар хидмо буд, Тодибое ки дар Барселона буд, ҳозир дар Бенфика ҳамчун иҷора рафтагия Барселона, дар Бенфика ягон бозӣ накарда, барое ки травма дорад. Барселона мехоҳад ки гӯш кунед, ай аввали сезон дар Бенфика бозӣ кардагӣ несте. бо Барселона мехоҳад ки ҳамура дар моҳи январ бар бигардонад бозигаре ки вообще бозӣ кардагӣ нестай. Не ки шартномаи арендаи Тодибо иҷозат намедиҳад ки Барселона моҳи январ Тодиборо бар бигардонад. Ҳозирашта гап дар саре ки Гарсияро Манчестер Сити моҳи январда сар метиҳад ё ин ки не. Мумкин сарта, барое ки ин тобистон ду ҳимоятгар харид. Аке хати ки ҳимоятгари Португалия номуш шояд биромад бор ки ҳамура харидан. Ана ки ҳозир намедонам бо ки рад. бо аз Аталанта ята дигар Дебур ҳастай ку ҳимоятгар Дебур. Ҳозир Барселона пул надора, барои ҳамин гуфти гапо, барои ҳамин ба бозингарони ҳавасмандае ки ё агенти озоданд ё ки тамоман пули кам расход карда мешавад. барои ҳамин худо медонад ки ай кисошо мебурорем. Рубен Диаш ҳазор омад. Просто ҳозир гап мезанам аёд мебурая бо арка. Ҳақиқатан шумо куҷода? Тоҷикистон ё Москва? Бардорам мо дар Хабаровском дар ин момент мо ҳозир уже саат 8 шав шидагия. барои ҳамин инагда видеои ма дер мебуроя ё инагда чӣ зиқ нашем. чӣ ба дар бораи Ювентус гап намезани ака? Бародар, барое ки иҷа канали Барса TG дами ма шумо да айрон мешавам. Дами навистагия Барса TG. Ина Барса TG ма бо логотип заказ кардам барои Барса TG. Муҳаммад салом ай тарафи ҳамкурсат. Салом алейкум бародар. дар бораи Ювентус гап зан, дар бораи Ювентус бародаро ма дар бораи Ювентус гап занам метавонем ҷа канали Барса TG ай. бо дар бораи ки буд гӯзи гап мезанем? Дар бораи Манчестер Сити. Манчестер Сити проблема бисёр дорад. ма ҳозир бародар мегӯяд дар бораи Ювентус гап зан, ма дар бораи дигар командаҳо гап зандам. хиёл накунед ки ман просто так дар бораи дигар командаҳо гап зандам, барое ки ин командаҳое ки ҳозир ман гап задаистам метавонанд пага метавонад дар жеребиёвка бо Барселона афтан. барои ҳамин ман дар бораи ҳамин ҳар як командае ки бо Барселона метавонад афтад, Ювентус наметавонад. барои ҳамин хати дар бораи Ювентус гап наздестам. дар бораи Манчестер Сити гап мезанем. Манчестер Сити ҳам дар ҳолати хуб қарор надорад дар Премер Лигаи Англия. хай вақтии охир 3-4 бозии охир деста бирдеста не ки Гвардиоларо медонем чӣ хеле дар бозиҳои асосӣ сарша гол мечиқа, сарша чизе мечиқа ки дар бозиҳои асосӣ тактикаи бозиро алиш мекунад, схемаи бозиро алиш мекунад. ё ки се ҳимоятгар мемонад, чӣ хеле ки дар бозии Лион буд, чӣ хеле ки дар бозии Тоттенхем буд, 2 сол пай ҳам паридан ку дар ҳамун вақтҳо мия сарша гол меҷиқа, схемаи бозиро алиш мекунад, ё се ҳимоятгар мемонад, ё ки мисли ҳар вақтҳо 4-3-3 бозӣ намекунад. мумкин аги Роналд Куман 4-2-3-1 бозӣ кунад. барои ҳамин ай Манчестер Сити ҳам
интизор шудан ҳар чиз мумкин аст. Хайр рият мариз ҳозир дар ҳолати хуб қарор дорад. Агуэро травма дорад, ай травмаш ҳоли ҳам форма варша гирифтагӣ нестай. Стерлинг нормально боз мекард, Де Брайне как всегда. Защитаи Сити ҳам ҳамавақт хато мекунад. Барои ҳамин хеле бозиё намедонӣ чӣ гап мешавад бародаро. Лига чемпионов вообще гуфта намешавад чӣ гап мешавад. Барои ҳамин ҳозираш ман ҳолати ҳамун командора гап застам ки дар кадом ҳолат қарор доранд. Ака ҳамин видеота дар Инстаграм партов. Бародар ман дар Инстаграм партов наметавонам охир. Лигаи қаҳрамонон чемпиони Испания зор шидем. Ака шуморо гуфтестам ку дар бораи пуч гап задам. Бародар дар бораи пуч гап задам. Видеоро айсар тамошо кун бибинед. Агар ака Барса мезад ку гап намедоди Ювентус зад барои ҳами гап намезанӣ. Не, ман намегум в смисли гап намезанам барои Ювентус. Чӣ ба гап намезанам? Охи дар канали Барса тиҷа ман ҳайрон мешавам. Шумо мухлисои Ювентус метавонед канали Барса Ювентус букшонед дар бораи Ювентус гап задам гирем. Гап дар яки ҷа канали Барса тиҷа биё ман қати шумо според накунам вақтам нарава бародар. Мега ки дар Барса агар Ювентус мезад ихна мекард. Бовар кам Ювентус ягон чиз создавад накард. Абиғаш ду пеналти ва як гол. Барселона фақат дар пеши чӣ буд? Агар статистикаро нигоҳ кунӣ ба ҳоли Ювентус механдӣ. Так што бисёр гап назанед мухлисои. Шумо мухлисои Ювентус ҳам нестед, шумо мухлисои Роналдоед. Гапш ҳақиқида. Бавария ҳолатиш хеле дар бораи Бавария ҳолатиш мисли ҳар вақта. Бавария мошини немиси чӣ хеле ки соли гузашта буд ҳамин хеле ҳар сол прибавлят кардан мегирад. Ин сола мотиватсия дорад ки бо бигира Лигаи чемпионро барое ки уже маззаша шашид. Гуфти гапҳо медонанд ки чӣ хеле дига командо бозӣ кунанд. Ака чӯ дар вақти Валверде Месси бисёр гол мезад, ҳозир кам мезанад. Дар вақти Валверде бародар состав дига намуд буд. Бозингаро камтар ёш буданд. Ин маънои серьёзно гуфтесам да. Бозингаро камтар ёш буданд. Схемаи Валверде дига хел буд. Месси дар оҷа пешком мегашт. Ай пишти ҳамин Валверде Месси пешкомгар шуда гуфти пиёда мегардад. Дар вақт озодӣ медод. Валверде озодӣ медод. Валверде гуфти худо чӣ хеле буд набуд не ки ман ай бозиёи Валверде если честно говоря ман ҳаловат намебурдам да. Ай бозиёи Куманам ҳаловат намебарам. Ман гуфтестам ки ай бозиёи Куман ҳаловат. Ай бозии ки ҳаловат мебурдам? Ай бозиёи Луис Энрике. На самом деле дастара зур. Ха у вақтам бозингаро ёш буданд. Ракитич ёш буд. Дига дастаҳои дига ҳимоятгаро вообще дига кас буд. Дар вақт Маскеранов буд. Гуфти гапо Дани Алвес буд, Жорди Алба ёш буд. Ҳама дар ҳолати хуби варшиш қарор доштанд. Месси дар ҳолати хуби варшиш. Барои ҳамин сол ба сол Барселона дига шидеста бозингарон пир шидестанд бародар. Месси аниқ мерава ай Барс. Агар ҳамин хел рафтам гира мерава. Ман шахсан мефурам ки Месси бирава. Барое ки уже чӣ хел бугум вақти рафтана шидай. Ман намегум ки ман против Мессиам, просто командара дар мобайни Месси сохта намешавад дар ин. Барое ки Барселона бояд командара дар мобайни ё ки Педри бисоза ё ки дар мобайни Дембеле бисоза, Каутино, Гризман ё ки Ансу Фати. Месси уже пир шуда, мумкин як сол ду соли дига дар ҳолати ҳамун боло бозӣ карда бутонад. Барои ҳамин бародаро Месси ман мегум барои ман мухлисои Барселонаро гуфтесам мухлисои Месси. Ман Месси бозиш маъқулай. Яке бозигароне ки ман маъқулай, не ки ман Барселонаро бисёртар дӯст медорам. Барои пешравии Барселона, барое ки Барселона ай навсозӣ шава, Месси бояд бирава. Барое ки бо Месси командаи нав сохта намешавад. Фаҳмидем? Ака то 5 давлатҳои Аврупо ки Лигаи чемпионоро мебаранд мегӯй. Хайр ин сол намедонам. 2 дастаи англиски буромадагиай, 3 дастаи Испания буромадагиай, 2 дастаи Германия буромадагиай, ай Италия 1 даста буромад, 3 дастаи Германия буромадагиай, Лейпцига буромад ку. ПСЖ буромадагиай. Намедонам ки бисёртар шанс дорад. Дар Лигаи чемпионо гуфта намешавад бародаро. Яке мебинӣ ки Аталанта як каса зад, яке мебинӣ Аталанта Ювентуса зад, яке мебинӣ он кас дигара зад. Так што дар ин бозӣ ҳеҷ кара гуфта намешавад. Брат чӣ ба Каутино бозӣ накардисай? Гуфтестам ку ма шуморо Роналд Куман Каутиноро надурвард барое ки
дар схемаш туғри нагирифт мумкин дар он вақт, барое ки тренери вақти Кадис бозӣ кардан, вақти Кадис бозӣ кардан, Барселонада флангови игроко дар кор буд ки штоби ҳамун заштаи кира ҳуй кина, ана заштаи Кадиса ҳуй кина. Дар он вақт даже тренери ҳамун Кадис ҳам гуфта буд, дар ин бора даже ана Куман ҳам гуфта буд ки дар мо флангови игрокӣ намераса. Дембелера дер дуровард, Фати нестай, Каутино флангови игрок нестай. Дидем ки дар қати Кадис чӣ бозӣ кард, бо баъди травмаш буд. Барои ҳамин гуфтастем ки ё метавонам ӯро дар ползашта истифода бара 4-3 қати, ё ки вообще истифода набара Каутино. Барое ки Каутино чи дар леви нападаиши монӣ, чи Барселона 11 каса бозӣ кард, чи 10 каса. Ҳамин хел. Акаҷон, ман мухлиси шумо Барселона, Реал Мадрид, лекин имсола Бавария чемпион. Ака 4 команда ай Германия биромад. Ай Германия 4 команда биромад? Боруссия Дортмунд, Бавария, Лейпциг. 4 командаш ки бародар? Ювентус чемпион бародар. Ака ма зайбачт майбузӣ бемаъни Барселона. Там зайба, ҳама зайбачт. Ма қатим доруи аскарбинка мегардонам бародаро. Хай пага насиб боша. Видео мебарорум ба хиёлом. Видео мебарорум дар бораи пешаи жеребьевка ма видео мебарорум ки Барселона бо Месси хуба ё ки бе Месси хуба, пурратар маълумот метавам. Так что тайёр шавем бародаро. Боқӣ дар амони Худо. Хай дар паноҳи Аллоҳ ҳаматон да. То пага.